Ассалому алайкум. Масъалаи ҳамин бинанги гуфтагим VPN. Чӣ хел VPN установка кардан дар кор ва чӣ хел истифода бурдан дар ҳангоми шумо VPN кор мефаҳмондагӣ шавитон шумо камтар плюсаш ин ки видео загрузкаш тезтар дар Тоҷикистон ва намоиши реклама, яъне ки реклама нишон медиҳад ҳангоми видео дидан. Медароем Google Play медароем. Мана ин поиск ба VPN Sky мегӯем. Мана ин намуд барнома мебарад бистри безопасность. Хай ман ина аллакай установка кардаги шумо установка мекунед. Баъд аз установка кардан рабочий столи вайба махай намуди иконка мебарад. Ин ба медароем. Ман якта тугма ҳаст, ҳамин тугмаро пахш мекунем. Яъне ки қӯш шудан ба VPN. ин мегӯяд мана яъне ки Америкаро қӯш шудем мегӯяд мана дисконнект гӯяд ин ба пахш намекунем. Мана анҷа маълум мешавад ки ҳозир мехе чоркунҷа ва минҷаш ба VPN навистагӣ. Яъне ки ин телефони шумо аз Америка даромадагӣ. Анакун мебароем анҷа мебароем YouTube медароем барои намоиш ман шумо нишон кардам ҳозир. VPN YouTube медароем. Хай мани мошин бурондагӣ. Мани мошин мани мехелак ҳола. Мани видеои ман рафтост, видеои ман ҳам пахш кардам. Пеш аз видеои ман нишон додам мехел реклама нишон мекард. Ана ҳамин дастгирӣ шумо манами тамошои манами реклама. Шумо ҳамин реклама бенитон пул метиҳад. Ва ҳангоми ки масалан баъд аз вай ба реклама пахш кардам, масалан ҳозир ман инҷаш мебарад ман загрузидам, масалан ҳамин худи загрузида пахш кунидагар инҷо уже клик шудагиш ҳисоб мешавад, мола вай мешавад. Фоидаи молӣ мешавад. На танҳо лайки подписка, ҳатто ки масалан аз тамошои вай мо фоида мебинем тариқи молӣ. Ман инҷаш биям бурондагӣ мани реклама мана загрузӣ ҳозир боз якдусе намуди реклама нишон медиҳам. Боз якдусе намуди реклама. Мани рекламае ки поиба дидостон метавонед пахш кунед. Масалан дигар намуди видео мемонам гӯйтон. Мани поинош хулас ана ҳамин ҳангоми ҳамин истифода бурдан шумо метавонед мои дастгирӣ кунед. Агар гӯчис нофаҳмо бошад боз савол дистем.